соло захираи кофии маводи хӯрокворӣ ва дигар масъалаҳо мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки аз маҷлиси фаврию ғайринавбатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва иҷлосияи нахустини маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон давати шашум сарчашма мегирад, дар шаҳри Турсунзода нақшачорабиниҳо таҳия гардида дар самти пешгирии бемории коронавирус вусъати кишти зироатҳои баҳорӣ як қатор корҳои фаҳмондадиҳӣ ҷараён дорад. Имрӯз дар ҷамъияти деҳотии Турсун Тӯйчиев аъзоёни гурӯҳи корӣ дар миёни аҳолӣ оиди андешидани чораҳои пешгирикунанда аз хатари паҳншавии бемории пандемияи COVID-19 гашту гузори хона ба хонаро роҳандозӣ намуда ба ҳар як сокинони деҳоти мазкур маводҳои таблиғотиву ташвиқотӣ тақсим намуданд. ҳамзамон ҷиҳати риояи гигиенаи шахсӣ ба аҳолӣ маслиҳатҳои муфид дода шуд. کسری در تاجیکستان عموما وجود ندارد. ما برای پیشگیری کردن این کسری اومده است. این برای شما یا فجون بگیرین اگر کودک داشته باشین شوهر هم مدا خونگی رو بفهمون این چیزا رو زمین دورین زمین دا اگر کار میکنن یا که یگون چی کدام همین چی دا که ایکوچه یگون کس درآمد باید دست رشته بعد دورین خونه بروید. ҳамзамон дар ҳудуди деҳот бо истифода аз нақлиётҳои таблиғотӣ муроҷиатномаи раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам Вализода Абдуқодир Исуф ва маслиҳатҳо ҷиҳати риояи гигиенаи шахсӣ ҳамзамон пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ ба сами сокинон расонида шуд. дар ҳақиқат имрӯзҳо дар ҳудуди шаҳри Турсунзода аз тарафи масъулини мақомоти маҳаллӣ, бахшу сохторҳо, кормандони ҷамъиятҳои деҳот ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ вобаста ба муаммоҳои ҷойдошта корҳои фаҳмондадиҳӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. дар ҷамъияти деҳоти Балон Турсун Тӯйчиев гурӯҳи таблиғотчиёнро барои пешгирӣ намудани бемории сироятӣ COVID-19 яъне сафарбар намуданд. имрӯз гурӯҳҳои мазкур дар тамоми хонаҳо яъне бо усули кӯча ба кӯча хона ба хона барои безарар гардондани бемориҳои сироятӣ корҳои таблиғотиро бурда истодаастанд. мақсад ҳам бошад барои тансиҳати мардум ва пешгирӣ намудани аз чунин касалиҳо яъне корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда истодаистанд ва ин корҳоро дар деҳо ба тамоми мардум яъне мо ҳаракат мекунем ки ба сами онҳо бирасонем ки ҷомеаро яъне миллатро давлатро бояд ки мо яъне солим нигаҳ дорем. маврид ба зикр аст ки корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода дар дигар ҷамъиятҳои деҳот мувофиқи нақшачорабиниҳои мавҷуда роҳандозӣ карда мешавад.